салом тамошобинони гиромӣ, ман бобозода Комил Олимҷон, номзад ба вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз Ҳизби Ислоҳоти иқтисодии Тоҷикистон барномаи пеш аз интихоботиамро манзуратон менамоям. Тамошобинони арҷманд, ислоҳоти иқтисодӣ ин маҷмӯи тадбирҳо ва сиёсатҳоест, ки барои беҳтар кардани вазъи иқтисодӣ, тақвияти самаранокии истеҳсолот, баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва таъмин намудани рушди устувори иқтисодӣ равона гардидааст. ҳадафҳои асосии ислоҳоти иқтисодӣ беҳтар кардани шароити сармоягузорӣ, боло бурдани сатҳи самаранокии истеҳсолот, мустаҳкам намудани бозори дохилӣ ва байналмилалӣ, паст кардани сатҳи бекорӣ, беҳтар кардани сатҳи зиндагии аҳолӣ, таъмини устувори молиявӣ ва таворрумро дар бар мегирад. Дар ин ҷода принсипҳои асосии барномаи пеш аз интихоботӣ пешниҳод мегардад. Якум принсип вазъи ҷаҳони муосир. вазъи ҷаҳони муосир вобаста ба як қатор омилҳои глобалӣ ва минтақавӣ маҳсуб меёбад. Ин омилҳо метавонанд ба мувозинати иқтисодӣ, сиёсӣ, иҷтимоӣ ва муҳити зист таъсири назаррас расонанд. Бо ин вуҷуд чанд омиле, ки барои вазъи ҷаҳони муосир муҳиманд, пешниҳод менамоям. Инҳо таҳввулоти технологӣ, кризисҳои экологӣ ва тағйирёбии иқлим, муносибати байналмилалӣ ва сиёсат, пандемияҳо ва таҳввулоти соҳаи тандурустӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ ва фарҳангӣ. Дуюм принсип ин ҳамбастагии марҳилаҳои инкишофи кишвар. ҳар як кишвар дар раванди рушди худ аз марҳилаҳои гуногун мегузарад. ин марҳилаҳо ба омилҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ва фарҳангӣ вобаста буда ба ҳам пайвастагӣ доранд. ҳамбастагии ин марҳилаҳоро, ки барои ташаккули устувори ҷомеа ва пешрафти ҳамаҷонибаи кишвар муҳим мебошанд, пешниҳод менамоям. марҳилаҳои кишоварзӣ ва захираҳои табиӣ, марҳилаҳои индустриалӣ, марҳилаҳои хизматрасонӣ ва тиҷорат, марҳилаҳои инноватсионӣ ва иқтисоди рақамӣ. дар навбати худ ҳамбастагии марҳилаҳо, интихоби стратегияи дуруст, истифодаи таҷрибаи пешина, дастгирии ҳамаҷониба ва гузаришҳои ҳамоҳангро дар бар мегирад. принсипи навбатӣ ин дурнамо ва таҳкими вазъи иқтисодии кишвар мебошад. самтҳои асосии ин принсип ба диверсификатсияи иқтисодӣ, сармоягузориҳо ба инфрасохтор, технологияҳои муосир, рушди тиҷорати хурду миёна, инчунин рушди савдои байналмилалӣ ва густариши ҳамкориҳои тиҷоратӣ равона гардидааст. тақвияти вазъи иқтисодӣ бошад дар худ стратегияҳои таҳким, ислоҳоти молиявӣ, дастгирии соҳибкорӣ, баланд бардоштани самаранокии идоракунии давлатӣ, сармоягузорӣ ба соҳаҳои кишоварзӣ ва саноат, амнияти озуқаворӣ, беҳбуди инфрасохторро дар бар мегирад, ки ба рушди иқтисоди устувор, баланд гардидани даромади миллӣ ва баландшавии сифати зиндагии аҳолӣ равона гардидааст. чорум принсип ин дурнамо ва такмили баъзе аз падидаҳои иқтисодӣ. дар ин ҷода иқтисоди рақамӣ, иқтисоди сабз, иқтисоди инноватсионӣ ва иқтисоди бозориро дар бар мегирад. чуноне ки дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ироа гардидааст, дар панҷсолаи минбаъда ҷиҳати пешбурди иқтисоди рақамӣ бояд ба самтҳои зерин диққати аввалиндараҷа дода шавад. якум такмили фаврии заминаҳои ҳуқуқӣ ва қабули санадҳои дахлдор. дуюм то шабакаҳои 5G инкишоф додани инфрасохтори рақамӣ. сеюм рақамикунонии пурраи хизматрасониҳои давлатӣ. чорум рушди сармояи инсонӣ бо роҳи омӯзиш ва бозомӯзии кадрҳо. панҷум истифодаи васеъи зеҳни сунъӣ. шашум андешидани чораҳо дар самти таъмин намудани амнияти киберии маҳзани маълумот. ҳафтум ташаккул додани соҳибкории рақамӣ ва рушди савдои электронӣ. панҷум принсип ин дурнамо ва таҳкими бахши кишоварзӣ. рушди бахши кишоварзӣ барои таъмин намудани амнияти озуқаворӣ, беҳтар кардани сатҳи зиндагии аҳолии деҳот ва рушди иқтисоди миллӣ равона гардидааст, ки самтҳои асосии ин дурнамо механикунонии соҳаи кишоварзӣ, истифодаи технологияи рақамӣ, рушди хоҷагиҳои деҳқонӣ, мусоидат ба содироти маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳифзи муҳити зистро дар бар мегирад. шашум принсип ин дурнамо ва таҳкими низоми идораи давлатӣ. дурнамо ва таҳкими низоми идораи давлатӣ ба нақшаҳои стратегӣ
و روش‌های نو برای تکمیل اداره‌کنی ثمرناک کشور نگرانیده شده است. سمت‌های اساسی آن با اصلاحات قانونگذاری، تکمیل کادرها، اداره‌کنی شریکانه، بلند شدن اعتمادناکی شهروندان به نهادهای دولتی، بهتر شدن فضای سرمایه‌گذاری و تحکیم شفافیت روانه گردیده است. اصلاحات اقتصادی و اندیشه ملی. این پرینسیپ مناسبت اندیشه ملی با اصلاحات اقتصادی برای موفق شدن به اصلاحات اقتصادی مهم است که اهالی با ایده‌های ملی‌گرایانه و حس مسئولیت برای آینده ملت همفکر باشند. اندیشه ملی می‌تواند برای پیشبرد اصلاحات اقتصادی نیروی مهم بخشد. این بود همه آن پرینسیپ‌های برنامه پیش از انتخاباتی من به انتخابات وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان. تشکر به دقتتان.